Ассалому алайкум, ҳамкасбон ва табибони мушфиқу меҳрубон. Ростӣ, ҳамин қадами шумо бошаду ҳамин қадами шуморо ман буса кунам. Ҳазор раҳмат ба табибон, дар ин рӯзи сахтӣ, дар ин рӯзи вазбинӣ ҳамроҳи халқ ҳастанд. Ҳамин пои шумо болои сари мо. Ҳазор раҳмат ба духтурони Ваҳдат, духтурони Ҳисор, табибони Истиқлол, табибони Якум Советский, табибони Кӯлобшаҳр, табибони тамоми ҷумҳурӣ, касоне ки имрӯз бо халқ ҳамроҳ ҳастанд, дар кӯмаки халқ ҳастанд. Ҳазор раҳмат ба шумо ва ба он табибоне ки имрӯз халқ ба онҳо муҳтоҷанд, бо баҳонаҳои гирехтан. Имрӯз рӯзи сахтӣ дар ҳамроҳи халқ нестанд, гирехтан, бо баҳонаҳое дар ҳар як кунҷе ба ҷо шидан. Бовар ки, ман шармам меояд. Дар рӯзҳои тинҷӣ, дар рӯзҳои тинҷӣ ин халқ барои мо, барои шумо дар кор буд, барои шумо ин халқ дар кор буд. Имрӯз рӯзи сахтӣ омада, халқ шумо ҳар ҷо гирехтаем, рафтаем. И айб неста, и шарм неста? Бо кадом виҷдон имрӯз халқ ба ин формаи мо эҳтиёҷ дорад, не ки ту гирехта дар ким куҷо ба ҷои? Барои чӣ намести имрӯз биёй, дар қатори мо бести, ба ин халқ кӯмак кунӣ? Барои чӣ? Ӯ киндик сина мезадӣ, ӯ куҷо шид? На танҳо дар беморхонаи мо, дар ба гӯши мо мерасад, ки дар тамоми беморхонаҳо баъзе нафарҳо тарсида гирехтанд. Ин кори табиб нест. Доктор Анақилов, мумкин аст ина фелшер мусафеда, мусафед, нафақахӯрай, нафақахӯр. 4 шабонарӯз, 4 шабонарӯз чи пеши набераҳо, фарзандо хона нарафтай, нафақахӯрай. Ин айб нестай, ки духтурони ҷавон аз кор метарсанд? Ин айб нест? Рӯзадор аст, рӯзадор. Иммунитет мега паст боша, мегрезанд. Иммунитети ин мусафед паст нестай? Имрӯз дар бари мо ҷавонон ҳамин мусафед чихтай. 4 шабонарӯз, дар 4 шабонарӯз 8 соат хоб кардага. Дар 96 соати корӣ 8 соат хоб кардай, 8 соат. 88 соати дигар ҳамин одам чих ба халқи миллат хизмат кардай. Чӣ хел ҳамин хел ҷавонмардон, ҳамин хел ҷавонмардо? Охи, дигар чӣ бигӯм, анақила? Ҳамин доктор, ҳамин каскал, ҳамин очки тира бикаш, ҳамин мардум қаҳрамони хича бибинам, ранги дигаро бузиловори нагрезанд. Бикаш, бикаш, анақила, бикаш. Ин мусафеде, мусафед, нафақахӯр, нафақахӯра. Ина имрӯз нафақахӯр кор кеса, ҷавоно ай кор гирехтанд, ҷавоно. Ина, марҳамат, ина нафақахӯр доктор халқ. Мо дар халқ хизмат мекунем. Иншоалло, ба хоҳиши Аллоҳ, аями сахтиҳо, аями чизо мероем, мерем. Ма боварӣ дорем, ки дигар табибон ҳамчун ман ба халқ хизмат мекунам. Мо дар хизмати халқ. Саломат бошед. Ман шуморо бигардам, ака, ман шуморо бигардам. Раҳмати калом. Раҳмат, шуморо раҳмат. Ба як чӣ гӯям охи? И ба дар амғили падар бобои мо мешава. Имрӯз чӣ ба халқ хизмат кардесай, баъзе номардо ай кор гирехтанд. Ту миёй, рӯзи дигар ҳамаи тинҷӣ мешава, иншаалло, ҳамаи тинҷӣ мешава. Ту рӯзи дигар миёй, ман тура суол метум: дар ин рӯзи сахтӣ ту дар куҷо будӣ? Ба кадом рӯҳ ба рӯи ман нигоҳ мекунӣ? Чӣ ҷавоб мегӯй? Ба чӣ ҷавоб мегӯй? Ман гирехтам. Ин барои табиб айб аст. Мардуми Тоҷикистон, гуфтанем, ки ман ай рӯзи аввал дар хизмати шумо будам ва дигарон буданд. Имрӯз баъзе табибҳои мо хизмати софдилона карданд, имрӯз дар бистари беморӣ ҳастанд баъзеашон. Ва онҳо шифои комил, шифои оҷил мегӯм. Раҳмат ба он табибое, ки имрӯз хай бо таби баланд дар бистарӣ шудагиянд. Ҳазор раҳмат барои хизматҳои шумо. Ин суханҳои мо ба шумо сахт нарасад, ба шумо тамоман алоқамандӣ надорад. Он ба онҳое алоқамандӣ дорад, ки онҳо худашон медонанд. Аз халқ илтимосон мекунем, хоҳиш мекунем, ки дар ҷоҳои ҷамъиятӣ ниқоб банданд, бениқоб нагарданд. Илтимос мекунем. Худо нигаҳбонатон. Мо бо шумоем. Ҳар чанд, ҳар қадаре ки метонем, аз зӯрмон мерасад, ба шумо хизмат мекунем. Раҳмати калом, Худо нигаҳбонтон. Мо шуморо дӯст медорем, мардум, мо шуморо дӯст медорем. Мо ҳам падар дорем, модар дорем, мо ҳам фарзанд дорем. Мо шуморо ба монанди падару модар, ба монанди фарзанд ман ҳами хел медонам. Ман дигароро ҳами хел медонам. Худо нигаҳбонтон.